президенти Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 14 майи соли 2024 бо имзои як фармон Умед Бобозодаро барои муҳлати навбатии дигарбора омбудсмен ё ваколатдор оид ба ҳуқуқи инсон дар ҷумҳурии Тоҷикистон таъин кард. Умед Бобозода ки 25 январи соли 1972 дар ноҳияи Москва ҳолу ҳамадонӣ ба дунё омада, соли 1998 риштаи ҳуқуқшиносии Донишгоҳи миллии Тоҷикистонро хатм кардааст. бори аввал соли 2019 ба мақоми омбудсмен таъин шуда буд. Эмомалӣ Раҳмон рӯзи 14 май ҳамчунин бо судури як амр Убайдулло Амирҷон Мамасаидро бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи мушовири калони бахши ёрдамчии президент оид ба масъалаҳои иқтисодӣ озод кард. дар бораи мушаххасан ба кадом кори дигар гузаштани писари хурди Мамасаид Убайдуллоев, яке аз сиёсатмадорон дар гузашта пурнуфузи Тоҷикистон, то ин лаҳза маълумоте ба даст нарасидааст. Амирҷон Убайдулло 42 сол дошта, баъди чанд соли кор дар мақомоти намояндаи Тоҷикистон дар Бонки ҷаҳонӣ ва Сандуқи байналмилалии пул соли 2013 аз Вашингтон пойтахти Амрико ба Душанбе баргашт ва чанд сол дар дастгоҳи президент аз ҷумла дар мақоми муовини сардори риёсати молия кор карда, 25 январи соли 2019 мушовири аршади ёрдамчии президент дар масоили иқтисод таъин шуд ва дар ин мақом 5 сол кор кард. Амирҷони Убайдулло ба велосипедронӣ алоқаи зиёд дорад ва бисёр вақт дар саҳифааш дар фейсбук аксҳоеро аз сайру гашту бо велосипед низ мегузорад. Амирҷон Убайдулло писари хурди Мамасаид Убайдуллоев, шаҳрдори собиқи Душанбе ва раиси собиқи Маҷлиси миллӣ палатаи болои парлумони Тоҷикистон аст. Мамасаид Убайдуллоев моҳи феврали соли ҷорӣ ба синни 72 расида 3 фарзанд, 2 писар ва 1 духтар дорад. Писари калонии ӯ Ҷамолиддин Убайдулло 44 сол дошта, аз соли 2018 дар мақоми сафири Тоҷикистон дар Фаронса кор мекунад. ӯ пеш аз ин раҳбари раёсати созмонҳои хориҷӣ ва аз он қабл сардори раёсати консулии вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон буд. духтари ягонаи шаҳрдори собиқ Нигина Убайдуллоева 34 сол дорад ва хонашин аст. Мамасаид Убайдуллоев бо шеваи сахтгиронаи раҳбарияш маъруф буд ва онҳое ки хонаводаи ӯро мешиносанд мегӯянд ки ӯ дар тарбияти фарзандон низ ҳамин гуна сахтгир буд. ин аст ки ба фарқ аз фарзандони эркакардаи бархе дигар аз мансабдорони баландпӯяи тоҷик, номи фарзандони Убайдуллоев то имрӯз ба ягон моҷаро печонда нашудааст ва бисёриё аз Убайдуллоев амсари марҳумаш ситоиш мекунанд ки фарзандони худро тарбияти хуб доданд.